салом ба он нафароне ки ин лаҳза ба тозагӣ ба шабакаи баҳористон пайвастанд. айни ҳол мо ҳайати эҷодӣ дар клуби инноватсионии фитнес крокус фитнеси тоҷикистон қарор дорем ва тасмим гирифтем то шумораи навбатии барномаи матинро аз ин макон маъзурат намоем. ёдовар мешавем ки шартҳои барномаи имрӯзаи матин аз рӯи шартҳои вазнин, боди билдинг ва пауэрлифтинг гузаронида мешавад. нуфта намонад ки барнома бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри душанбе ва ҳамзамон клуби инноватсионии фитнес крокус фитнеси тоҷикистон таҳия мегардад. маслиҳат медиҳем моро муддате ҳамроҳӣ кунед, чунки дар пеши моро бозиҳои ҷолибу шавқоваре мунтазир аст. дӯстони азиз, қабл аз оғози шартҳои барномаи шуморо бо иштирокчиён ва ҳайати ҳакамон шинос мекунем. иштирокчии якуми барнома Сиёвуш Бекмуродов. ман як бор мешавад ки дар гӯштинги тарзи озод машқ кунам. устоди ман Қамардин Ҷалилов аст. ман имрӯз ба барномаи матин бо тайёрии хуб омадам. иштирокчи таҳти шумораи 2 Рамазон Ҳалимов. ман навомӯзам, як моҳ мешавад ки машқ мекунам. нозукияи гӯштингу тарзи озодро аз мураббӣ Ҷалилов меомӯзам. ин гӯштин ба ман писанд аст. иштирокчи таҳти шумораи 3 Аюб Ҷалилов. 5 сол мешавад машқ мекунам. 30 медал дорам, 5 таш медали тилло аст. мехоҳам дар барномаи матин медали 6-уми тиллоро ба даст орам. иштирокчи таҳти шумораи 4 Идрис Саидов. ҳамагӣ 1 сол шуд ман машқ мекунам. дар гӯштини тарзи озод ман 20 медал ба даст овардам. мусобиқаи ҷумҳурӣ дар шаҳри Хору гузашт, ман ҷои якум шудам. иштирокчи таҳти рақами 5 Аҳмад Ҳамроев. Якним сол шуд ки ман машқ мекунам ва гӯштинги тарзи озод ба ман маъқул аст. мақсад дорам ки дар гӯштинги тарзи озод қаҳрамон шавам. боз мехоҳам ки ҳунарамро дар барномаи матин хуб нишон диҳам. ва ниҳоят иштирокчи охирин Абдураҳмон Қодиров. ман 1 сол мешавад ки зери роҳбари Қамардин Ҷалилов машқ мекунам. ҳамагӣ 6 медал ба даст овардам. ман мақсад дорам ки дар оянда шумораи медалҳои худамро зиёд кунам. инак мегузарем ба муаррифии ҳайати ҳакамон. устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон, довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ Қамариддин Ҷалилов. довари барномаи имрӯза Руслан Машрабов. тамошобинони азиз, пас аз шиносоӣ бо иштирокчиёни барнома, моро зарур аст ки ба шарти аввали барнома шурӯъ намоем ва барои иҷро намудани шарти аввали барнома бояд ба ошиёнаи 4-уми клуби инноватсионии крокус фитнес бароем. тамошобинони азиз, дар ошиёнаи 4-уми иншооти варзишӣ тамоми шароитҳои мусоид барои иҷро намудани машқҳои ҷисмонӣ аз ҷумла боди билдинг ва пауэрлифтинг муҳайё карда шудааст ки ва мо имконият дорем шарти аввали барномаи матинро аз ин макон шурӯъ намоем. тамошобинони азиз, чӣ тавре ки мебинед, иштирокчиён аллакай омода ҳастанд шарти аввали барномаро иҷро намоянд. инак бо шаки довар шарти аввали барнома оғоз гардид ва акнун мебинем ки дар иҷрои шаҳр то кадом андоза иштирокчиён амалу ҳунарҳои худро иншо медиҳанд. ёдрас мешавем ки дар ин шаҳр ба ҳар як иштирокчиён 1 дақиқагӣ вақт муқаррар карда шудааст ва онҳоро зарур аст ки дар муддати 1 дақиқа бояд ҳар чиз зудтар ин амалро иҷро намоянд. албатта иҷрои ин машқ барои мустаҳкам гардондани китфои ҳар як шахс бисёр таъсири мусбат мерасонад.
ва дар ин ҷо бошад довар низ ҳар як амали иштирокчиёнро ба назар мегирад. Сиёвуш Бекмуродов 1 дақиқаро самаранок истифода бурда натавонист ва дар муддати 30 сония амали мазкурро 30 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати иштирокчии дуюми барнома. Рамазон Ҳалимовро мебинем. дӯстони азиз, аллакай шартро иҷро намуда истодааст. ёдрас мешавем ки вазни таҷҳизот тақрибан 15 килограммро ташкил медиҳад. онҳо бо ин қувваву нерӯи даст ин вазнро бардошта истодаанд. бори дигар ёдрас мешавем ки иҷрои ин амал барои обу тоб додан ва барои мустаҳкам гардонидани китфҳои варзишгарон бисёр фоидаовар аст. ва бинандагони гиромӣ, бори дигар ёдрас мешавем ки 1 дақиқа вақт муқаррар карда шудааст. дар муддати 1 дақиқа бояд иштирокчиёни ин амалро зиёдтар иҷро намоянд. Рамазон Ҳалимов мувофиқи қуввату тавоноии хеш тавонист ки амали мазкурро 37 маротиба иҷро намояд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Аюб Ҷалилов. Аюб Ҷалилов ба шарти барнома пардохт. ва акнун дӯстони азиз, гуфтам ба маврид аст ки барномаи матн бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ва ҳамзамон клуби инноватсионии фитнес Крокус Фитнеси Тоҷикистон манзури шумо гардида истодааст. албатта мо дар яке аз толорҳои барҳаво ва бисёр ҳам аз ҷиҳати ҳамин таҷҳизотҳои варзишӣ бисёр пешрафта қарор дорем. дар инҷо тамоми таҷҳизотҳои наву замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст ки ҳар як алоқамандону дӯстдорони варзиш метавонанд ки дар ин макон, дар ин толор ба варзиш машғул шаванд, бадани хешро обу тоб бидиҳанд. Аюб Ҷалилов дар муддати 1 дақиқа амали мазкурро 40 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Идрис Саидов. Идрис Саидов шартро иҷро мекунад. бинандагони гиромӣ, ёдрас мешавем ки иштирокчиёне ки айни ҳол дар барномаи имрӯзаи матн иштирок карда истодаанд тарбиятгирандагони Федератсияи гӯшини тарзи озод ҳастанд ва дар як қатор мусобиқаҳо таҳти роҳбарии устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ Қамариддин Ҷалилов иштирок карданд ва натиҷаҳои хуб ҳам нишон доданд. акнун онҳо имрӯз ҳунару истеъдоди худро аз рӯи варзиши вазнин, боди билдинг ва пауэр лифтинг гузаронида истодаанд ва ҳунари худро дар ин намуди машқҳо санҷида истодаанд. ва албатта ҳар яки онҳо он амалҳоеро ки иҷро мекунанд аз ҷониби довар вазни ана ҳамун таҷҳизот мувофиқи қувваву нерӯи иштирокчиён муқаррар мегардад ва онҳо қувват ба тавоноии худ нигоҳ карда ин амалҳоро иҷро мекунанд. иҷрои амали Идрис Саидов 55 маротибаро ташкил намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди иштирокчии панҷуми барнома. иштирокчии панҷуми барнома Аҳмад аст. бинандагони гиромӣ, шартро иҷро карда истодааст. тамошобинони азиз, албатта тарбияти ҷисмонӣ ва варзиш ин як гарами саломатӣ аст. албатта солимии ҳар як шахс аз варзиш бисёр вобастагии зиёд дорад. аз ин рӯ бояд ҳар як нафар бояд тавонад ки ҳадди ақал дар вақтҳои холигии хеш ба варзиш машғул шаванд, бадани хешро обу тоб бидиҳанд. ана ҳамин гуна толорҳои варзиши наву замонавӣ маҳз барои ана ҳамин нафарҳое ки дӯстдорони варзиш ҳастанд муҳайё карда шудааст бо тамоми шароитҳо. Аҳмад Ҳамроев тавонист ки мувофиқи қувваву нерӯи худ
амали мазкурро 45 маротиба иҷро намояд. навбати абдураҳмон қодиров фаро расид. иштирокчии ниҳоии барнома назар ба рақибони худ ҷисман каме хурдтар аст ва албатта ин чиз ба ӯ монеагӣ эҷод намекунад. ва имрӯз бо боварии комил ба барномаи матин омадааст то тавонад ки қувваву нерӯи худро дар барномаи матин хубтару беҳтар нишон бидиҳад. албатта майдон аз далер аст. ҳар нафаре ки далер аст, матин аст, ҷасур аст, метавонад ки дар барномаи имрӯза ба тамом қувваву нерӯи худро нишон бидиҳад ва исбот намояд ки ӯ дар ҳақиқат метавонад. ӯ дар ҳақиқат яке аз нафарҳои солим аст ки имрӯз рӯ ба варзиш овардааст. дӯстони азиз, абдураҳмон қодиров аз миёни ҳарифони пурқуввати худ тавонист ки бо қувваву нерӯи зиёд дар муддати 1 дақиқа амали мазкурро 60 маротиба иҷро намояд. билохира дар ин шарт ғолибияти софро ба даст овард. шарти аввали барнома аз машқи ҷисмонӣ оғоз ёфт. Аз байни иштирокчиён натиҷаи беҳтарро Абдураҳмон Қодиров нишон дода соҳиби 10 хол гардид. Идрис Саидов бо 9 имтиёз дар зинаи дуюм ҷойгир шуд. Аҳмад Ҳамроев ба сегонаи беҳтаринҳо шомил гашт. Аюб Ҷалилов дорои 7 хол буда дар ҷои чорум, баъдан Рамазон ва Сиёвуш мавқеъ мегиранд. тамошобинони азиз ҳастем ба шарти дуюми барнома. дар шарти навбатӣ иштирокчиён машқи бодибилдингро иҷро мекунанд ва нагуфта намонад ки ба ҳар як иштирокчӣ 30 сонияи вақт муқаррар карда шудааст. барои иҷрои ин шарт Сиёвуш Бекмуродовро даъват мекунем. ва бинандагони гиромӣ, бо ишораи довар Сиёвуш Бекмуродов ба шарти барнома пардохт. акнун мебинем ки дар муддати 30 сония амали мазкурро чанд маротиба иҷро мекунад. вазни таҷҳизот 20 килограммро ташкил медиҳад. онҳо бо қувваву нерӯи пой 20 килограмм вазнро бояд дар муддати 30 сония ҳарчи зудтару зиёдтар бардоранд. Сиёвуш Бекмуродов дар муддати 30 сония амали мазкурро 24 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Рамазон Ҳалимов. Рамазон Ҳалимов шартро иҷро мекунад ва акнун мебинем ки чӣ гуна азодаи иҷрои шарт мебарояд. ҳар як шарт ба худ як қоидае дорад. иҷрои ин амал албатта барои мустаҳкам гардонидани мушакҳои пой бисёр фоидаовар аст. иҷрои амали Рамазон Ҳалимов дар муддати 30 сония 22 маротибаро ташкил намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Аюб Ҷалилов. иштирокчии навбатӣ амали мазкурро иҷро мекунад. бинандагони гиромӣ, албатта сонияҳое ба шумор мондааст то анҷоми амали Аюб Ҷалилов. Аюб Ҷалилов тавонист ки мувофиқи қувваву нерӯи худ машқи бодибилдингро 31 маротиба иҷро намояд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Идрис Саидов. Идрис Саидов шартро иҷро карда истодааст. дӯстони азиз, Идрисро зарур аст ки бояд кӯшиш намояд ки қоидаи шартро дурусттар иҷро намояд. чун мебинем ки
نه چندان خوبتر و بهتر این عمل رو اجرا میکند. پایها باید راست باشد در اجرای عمل. انا همین گونه ایدریس سعیدов مشق بودی بیلدینگ رو 22 مرتبه اجرا نمود. نوبت احمد همرویف فرو رسید. احمد همرویف شرط رو اجرا کرده ایستاده از دوستان عزیز. و میبینیم که چند مرتبه این مشق رو اجرا میکند. چگونه که یادرس شده بودیم هر یک ورزشگر میتواند که قوت با توانایی خود این عملها رو اجرا نمایند. احمد همرویف در مدت 30 ثانیه مشق بودی بیلدینگ رو 25 مرتبه اجرا نمود. نوبت عبدالرحمن قدیرов فرو رسید. اشتراکچی نهایی برنامه عملی مذکور اجرا میکند. بینندگان گرامی در شرط قبلی یعنی در شرط اولی برنامه توانست که نتیجه بهتر و خوبتر رو نشان بدهد و صاحب 10 امتیاز میگردد. اکنون میبینیم که در این شرط چگونه اونا رو استعداد خود رو نشان میدهد، چگونه از عهده اجرای شرط میبراید. ثانیه ها خیلی زود سپری شده ایستادند. 30 ثانیه وقت به انجام رسید. عبدالرحمن قدیرов در مدت 30 ثانیه عمل مذکور را 30 مرتبه اجرا نمود. همینطور در این شرط ایوب جلیلov دستمالو گردید. дар шарти дуюми барнома ҳам абдурахмон қодиров бартариро аз даст надода шумораи холҳояшро ба 19 адад расонид. айюб ҷалилов натиҷаи беҳтар нишон доду ду зина боло баромад. аҳмад ҳамроев бо 1 имтиёз камтар дар зинаи сеюми ҷадвал қарор гирифт. идрис саидов соҳиби 15 хол буда сиёвуш ва рамазон бо холҳои якранг 12тоӣ мақомҳои панҷуму шашумро касб карданд. тамошобинони азиз, барномаи матин аз клуби инноватсионии фитнес крокус фитнес тоҷикистон идома дорад. инак расидем ба шарти сеюми барнома. дар шарти навбатӣ қувваи паҳлавонии иштирокчиён санҷида мешавад. инак сиёвуш бегмуродов шартро шурӯъ намуд ва акнун мебинем ки ғолиб аз рӯи вақт муайян мегардад. ҳар нафаре ки ҳар чӣ қадар зиёд ин амалро иҷро мекунад ғолиб дониста мешавад. бояд ин амал ана ҳамин банд ба монанди мор бояд ана ҳамин хел бозӣ кардан бигирад, ана ҳамин хел бояд ҳаракат кардан бигирад. аҳсан мегӯем. иштирокчиён метавонад ки бо ҳар ду дастори худ бандро яъне метавонанд такон диҳанд, метавонанд ки ба ҳаракат дароранд бандро. аҳсан мегӯем ба сиёвуш бекмуродов хело хуб дурахшида истодааст дар ин шарт. сонияҳо сипарӣ шуда истодаанд. ва аллакай мебинем ки хаста гардидааст. иҷрои амали сиёвуш бекмуродов 54 сонияро ташкил намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди рамазон ҳалимов. инак дӯстони азиз, рамазон ҳалимов ба шарти барнома пардохт ва бубинед ки рамазон ҳам хело хуб ин амалро иҷро карда истодааст. иҷрои ин амал албатта барои гӯшингирон бисёр таъсири мусбат мерасонад. бояд ҳар як гӯшингир, ҳар як варзишгаре ки дар риштаи гӯштинҳои мухталиф машқу тамрин мекунанд бояд ҳатман ин амалро ҳар рӯз иҷро намоянд, зеро қувваву нерӯи дастонро боз ҳам зиёдтар мекунад, мушакҳои дастонро пурқувваттар месозад. рамазон ҳалимов тавонист ки мувофиқи қувваву нерӯи хеш амали мазкурро то муддати 30 сония иҷро намояд. навбати айюб ҷалилов фаро расид. айюб ҷалиловро мебинем дӯстони азиз. айюб ҳам хело хуб шартро иҷро мекунад. дӯстони азиз, албатта дар клуби инноватсионии крокус фитнеси тоҷикистон тамоми шароитҳои мусоид фароҳам оварда шудааст ва тамоми таҷҳизотҳои наву замонавӣ дар инҷо муҷаҳҳаз гардонида шудааст ки
барои машқу тамрин бисёр як макони мусоид аст ва шуморо низ даъват менамоем ва метавонед ки ба ин макон омада ба варзиш машғул шавед, бадани хешро обу тоби диҳед. айюб ҷалилов тавонист ки амали мазкурро то муддати 38 сония иҷро намояд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Идрис Саидов. инак Идрис Саидов шартро иҷро карда истодааст. хело хуб иҷро мекунад. бояд ана ҳамин гуна бандро онҳо ба ҳаракат дароранд. шакли он ба мисли мор мешавад. дӯстони азиз, ҳангоме ки онҳо бандро ба ҳаракат медароранд, бояд ана ҳамин гуна зуд бандро такон медиҳанд, чун қоидаи ин машқ ҳамин аст. маълака мебинем ки хаста гардидааст Идрис Саидов. иҷрои амали Идрис Саидов 40 сонияро ташкил намуд. навбати Аҳмад Ҳамроев фаро расид. иштирокчии таҳти рақами 5 Аҳмад Ҳамроев аст. офарин мегӯем, хело хуб шартро иҷро карда истодааст. зуд шакли анамун амали худро иваз мекунад. ва албатта ҳар як шахс метавонад ки қувват ба тавонои худ нигоҳ накард, мувофиқи қувва нерӯи хеш ин амалро иҷро намояд. аллакай мебинем хаста гардидааст. қувваву нерӯи Аҳмад Ҳамроев то ба 29 сония расид. навбати Абдураҳмон Қодиров фаро расид. иштирокчии ниҳои барнома Абдураҳмон Қодиров аст. шартро иҷро карда истодааст. хело хуб иҷро мекунад шартро. ва акнун мебинем ки бояд Абдураҳмонро зарур аст ки шакли ана ҳамин машқро такон додани бандро каме дигар намояд, чун ин нишонаи хастагии ӯ аст ва дигар имкон надорад. давомнокии иҷрои амали Абдураҳмон Қодиров то ба 36 сония расид. ҳамин тавр дар ин шарт Сиёш Бегмуродов дастболо гардид. пас аз интиҳоёби шарти сеюм дар садри ҷадвал тағйирот ба назар нарасид, чун пештара Абдураҳмон Қодиров пешсаф аст. Айюб Ҷалилов дорои 25 имтиёз буда дар хатти дуюми ҷадвал қарор мегирад. Идрис Саидов ин навбат дар ҷои сеюми ҷадвал мавқеъ гирифт. Сиёвуш Бекмуродов дар зинаи чорум, баъдан Аҳмад Ҳамроев ва Рамазон Ҳалимов ҷойгир шуданд. бинандагони гиромӣ, инак расем ба шарти чоруми барнома. шарти навбатӣ яке аз машқҳои ҷисмонӣ мебошад. барои иҷрои ин шарт Сиёвуш Бекмуродовро даъват мекунем. ва дӯстони азиз, акнун мебинем ки Сиёвуш Бекмуродов ба шарти барнома пардохт. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ки чанд маротиба ин амалро иҷро мекунад. аз қувваву нерӯи ҳар як варзишгар вобастагии зиёд дорад. ҳар як нафар метавонад ки вобаста ба ҳамун қувваву нерӯи доштаи хеш дилхоҳ намуди машқро зиёдтар иҷро намоянд. ва ёдрас мешавем ки ҳарчи зиёдтар агар ин амалро иҷро кунанд ба фоидаи кори онҳо хоҳад шуд. Сиёш Бекмуродов дар муддати 30 сония машқи ҷисмониро 22 маротиба иҷро намуд. навбати Рамазон Ҳалимов фаро расид. Рамазон Ҳалимовро мебинем, бинандагони гиромӣ. Рамазон ҳам хело хуб шартро иҷро мекунад. бори дигар хотиррасон мекунем ки барномаи матин бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе манзури шумо гардида истодааст.
рамазон ҳалимов дар муддати 30 сония машқи ҷисмониро 27 маротиба иҷро намуд. навбати аюб ҷалилов фаро расид. гуфтан ба мавриде аст ки вазни таҷҳизот 20 килограммро ташкил медиҳад. вазни муқарраршударо бо холни рӯи даст бояд бардоранд ва албатта дар баробари иҷрои ин машқ бори дигар ёдрас мешавем ки таъсири ин амал бештар ба китфҳои ин варзишгарон мерасад, китфони онҳоро пурқувват месозад. аюб ҷалилов натиҷаи рамазон ҳалимовро такрор намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати идрис саидов. идрис саидов шартро иҷро мекунад. бинандагони гиромӣ, хеле хуб шартро иҷро карда истодааст. ва акнун бубинед ки бинандагони гиромӣ вақт ҳам хело кам аст. онҳоро зарур аст ки бояд зирак бошанд, фаъол бошанд, то ин ки ҳар як сонияи худро самаранок истифода намоянд. идрис саидов амали мазкурро дар муддати 30 сония 28 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати аҳмад ҳамроев. аҳмад ҳамроев бо штаки довар шартро шурӯъ намуд. дӯстони азиз, гуфтан ба мавриде аст ки ин варзишгароне ки дар барномаи имрӯзаи матн иштирок карда истоданд, аз рӯи намуди гӯштини тарзи озод онҳо машқу тамрин мекунанд. аҳмад ҳамроев дар муддати 30 сония машқи ҷисмониро 23 маротиба иҷро намуд. навбати абдураҳмон қодиров фаро расид. абдураҳмон қодиров иштирокчии ниҳоии барнома шартро иҷро мекунад. хеле хуб иҷро карда истодааст. абдураҳмон аз рақибони худ каме фаъолтар аст, чун мебинем ки кӯшишҳои зиёд дорад. шумораи сонияҳо ба 25 сония расид. абдураҳмон қодиров машқи ҷисмониро дар муддати 30 сония 30 маротиба иҷро намуд ва билохира дар ин шарт ғолибияти софро ба даст овард. дар шарти чоруми барнома абдураҳмон қодиров натиҷаи хуб нишон дода шумораи имтиёзҳояшро ба 36 адад расонид. аюб ҷалилов бо 33 хол дар зинаи дуюми ҷадвал қарор гирифт. идрис саидов низ 33 имтиёзро ба даст овард. сиёвуш бекмуродов дорои 29 хол буда дар хатти чоруми ҷадвал қарор мегирад. аҳмад ва рамазон мутаносибан дар зинаҳои баъдӣ ҷойгиранд. тамошобинони азиз, пас аз санҷидани қобилияти ҷисмонии иштирокчиён дар шартҳои боди билдинг ва пауэрлифтинг, акнун фурсати муайян намудани беҳтарин иштирокчӣ дар шарти шиноварӣ фаро расид. инак бо штаки довар шарти навбати оғоз гардид. акнун 3 нафар иштирокчиён сиёбуш ва аюб ҳамзамон рамазон низ тавассути роҳшиноҳои худ ҳаракат карда истоданд ва мебинем дар ин ҷо аюб ҷалилов пешсафар аҳсан мегӯем ва аввалин шуда ба хати марра расид. дуюмин бошад сиёвуш бекмуродов ва сеюм бошад рамазон ба хати марра наздик шуда истодааст. акнун иштирокчиёни навбатиро мебинем дӯстони азиз. ва ҳамин тавр бибинем ки дӯстони азиз
аввали шуда аҳмад ба хати марра наздик шуд, дуюм бошад аюб ва сеюмин абдураҳмон. бинандагони гиромӣ, ҳамин тавр аз миёни 6 нафар иштирокчиён аюб ҷалилов дар шарти шиноварӣ ғолибиятро ба даст овард. дар шарти панҷуми барнома ҳунари шиноварии иштирокчиён санҷида шуд. пас аз ин шарт дар садри ҷадвал тағйирот ба назар расид. аниқтараш ду иштирокчӣ абдураҳмон ва аюб имтиёзҳои якрангро соҳиб шуданд. идрис саидов бо 41 хол дар хати сеюми ҷадвал мавқеъ гирифт. сиёвуш бекмуродов дорои 28 имтиёз аст. аҳмад ва рамазон дорои 32 холӣ буда зинаҳои панҷуму шашумро ишғол намуданд. бинандагони гиромӣ, барномаи матин аз клуби инноватсионӣ фитнес крокус фитнеси тоҷикистон идома дорад. инак расем ба шарти ниҳоии барнома. дар шарти навбатӣ қобилияти истодагарии иштирокчиён зери об санҷида мешавад. инак дӯстони азиз, бо иштаки довар шарти ниҳоии барнома оғоз гардид. иштирокчиён зери об шуданд. акнун мебинем ки кадоме аз онҳо муддати тӯлонӣ ки зери об истодагарӣ менамоянд. акнун 3 нафар иштирокчиён аҳмад абдураҳмон, идрис ва рамазон аз об берун шуданд. 2 нафари дигар зери об истодагарӣ карда истоданд. ва охирин аз об аюб ҷалилов берун шуд. аҳсан ва офарин мегӯем ба аюб ҷалилов. бинандагони гиромӣ, дар шарти ниҳоии барнома қобилияти истодагарии иштирокчиён зери об санҷида шуд. ҳамин тавр дар ин шарт аюб ҷалилов дастболо гардид. дар шарти ниҳоии барнома қобилияти истодагарии иштирокдорон зери об санҷида шуд. аз ҳама бардошти беҳтару аюб ҷалилов манзур кард ва ба садри ҷадвал баромад. абдураҳмон қодиров бо касби 49 имтиёз ба хати дуюми ҷадвал фаромад. идрис саидов бо 1 хол камтар ба сегунаи беҳтаринҳо шомил шуд. сиёвуш бекмуродов бо 46 имтиёз дар ҷои чорум қарор гирифт. мавқеи рамазон ва аҳмад бетағйир монд. бинандагони гиромӣ, пас аз иҷрои шартҳои барномаи матин ғолиб ва ҷоизадорон муайян гардиданд. зинаи сеюми барномаи матин насиби идрис саидов гардид. аҳсан мегӯем ба идрис саидов, ки тавонист дар барномаи имрӯза мақоми сеюмро аз они худ намояд. ва аз ҷониби клуби инноватсионӣ крокус фитнес тоҷикистон ба ҳар як иштирокчӣ медал ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим мегардад. дар барномаи матин ман ҷои сеюмро гирифтам. фикр мекунам, ки ба ман қувона расид. крокус фитнес ба ман хеле писанд омад. мо дар ин ҷо машқи ҷисмонӣ кардем ва ҳам шиноварӣ кардем. мақоми дуюм бошад насиби абдураҳмон қодиров гардид. офарин мегӯем. абдураҳмон қодиров ҳам яке аз варзишгарони фаъол буд дар барномаи имрӯза ва тавонист ки зинаи дуюми барномаи матинро моли худ намояд. ман дар барномаи матин ҷои дуюмро гирифтам. ин ба ман ифтихор аст. дар байни ин қадар варзишгарон ҷои дуюмро гирифтам ба ҳар кас муяссар намешавад. шарти шиноварӣ ба ман хеле писанд омад. ҳам обозӣ кардем, ҳам роҳат дидем. тибқи натиҷагирии ҳайати ҳакамон, қаҳрамони барномаи имрӯзаи матин аюб ҷалилов гардид. офарин мегӯем ба аюб ҷалилов, ки дар барномаи имрӯзаи матин унвони қаҳрамониро моли худ намуд. аҳсан мегӯем. ман аз худам бовар доштам, ки садоҳоро ҷои намоён мегардам, чунки бо тайёрии хуб омадам. шартҳои барномаи матин ба ман писанд омад. аз ҷумла шарти шиноварӣ хубу хотирмон гузашт.
ҷиҳати иштироки фаъолона дар барномаи матн аз ҷониби клуби инноватсионии фитнес крокус фитнеси тоҷикистон ба дигар иштирокчиён тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим мегардад. тӯҳфаи навбатӣ ба Сиёвуш Бекмуродов тақдим мегардад. тӯҳфаи дигар бошад ба Рамазон Ҳалимов супорида мешавад. ва тӯҳфаи ниҳоӣ ба Аҳмад Ҳамроев мукофотонида мешавад. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи матн ки бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ва ҳамзамон клуби инноватсионии фитнес крокус фитнеси тоҷикистон манзури шумо гардид. бовари комил дорем ки барномаи имрӯзаи матн ба шумо низ писанд омад. хайр, то барномаи оянда.